пажӯҳишгарони тоҷик мегӯянд, мардум барои фаҳмидани насабномаи худ шавқманд шудаанд. мегӯям ки шумо бояд ҳатман 7 пуштатонро бояд дониста бошед. яъне ки аз худатон, падаратон, падарбузургатон ва ҷадди аълоятон, яъне касе ки дар ибтидои масалан 7 пушти шумо меистад, ин бисёр муҳим аст. ва ин арзишҳо бештар бо робитаи хишовандӣ бо хонадони пайғамбари ислом бештар матраҳ шуд. саиду эшонҳо дар ҷомеаи тоҷик ҷойгоҳи хос доранд. онҳоро аз авлоди паёмбари ислом муҳаммад медонанд ва ба афкори мазҳабии мардум таъсир доранд. аз ин рӯ бо пайвастан ба шаҷараи онҳо шахс имиҷи дигар месозад. яке ин ки ифтихори аҷдодӣ аст, дигар ин ки мавқеи иҷтимоии инсон аст. дар ҳудуди тоҷикистони имрӯза ҳанӯз пеш аз ислом бахусус ашрофзодаҳо барои муайян кардани шаҷараи худ талош меварзиданд. онҳо мекӯшиданд худро ба хонаводаи салотин мансуб kunand. сомониён ба хотири он ки ба ҳукумати бо вуҷуди ин ки ҳукумати мустақил доштанд, ба ҳукумати худашон машрӯият бахшанд, решаи худашонро бурданд ба баҳроми чӯбини сосонӣ. ва лайси сафорӣ ба хотири он ки нагоянд ки ин ҳукуматро ишғол кард ё ба зӯре гирифт, насаби худашро расонд ба яздигурди сосонӣ. баъди истилои араб мардуми осиёи марказӣ бештар мекӯшиданд худро аз авлоди паёмбар муаррифӣ кунанд. ҳар касе мехост ки масалан аз молиёт ва хироҷи замин озод бошад, бо як воситае мехост бо хонадонҳои масалан саидҳо, эшонҳо, хоҷаҳо як робитаи хунияшро собит кунад ва инчунин санадҳои ҷаълӣ дар таърих хеле зиёданд. профессор ҳамза камол, корманди илмии институти таърих, китоберо бо номи насабшиносӣ ба нашр расондааст. ӯ мегӯяд, чунин илм барои муайян намудани робитаҳои хешовандии ҳар фард зарур аст. чӣ хонадонҳои ҳукуматгар, чӣ қишри рӯҳонӣ ки онҳо силсилаи маротиби табақоти муқаддаси исломӣ мегӯянд, ҳамеша мизонулҳавои ҷомеа буданд. ҳамеша масалан ҷомеаро тарҳашро матраҳ мекарданд, низоми иҷтимоии ҷомеа аз ҷониби онҳо мушаххас мешуд. дориюш писари амати кӯрош буд. ҳоло насабшиносиро дар донишгоҳи омӯзгории тоҷикистон барои унвонҷӯйҳо дарс медиҳанд. дар шароити ҳозира ки илм хеле пешрафта аст, фақат як чиз боқӣ мемонад: аҳамияти ё зарурияти ҷанбаи таърихии он. таърихнигор ҳайдаршо пирумшоев насабшиносиро як василаи фаҳмидани таърих медонад ва мегӯяд, насаб дар ҷомеаи модерн набояд ифодакунандаи мартаба бошад. дар ҷомеаи демократие ки мегӯем, шаҷара ба ғайр аз гузаштаи таърих, фаҳмидани гузаштаи таърих дигар муҳимияте надорад. ба ин ё он мансаб расидан ба ҳар кас ба дониш, ба маҳорат, ба ҷуръати ҳар кас вобастагӣ дорад. фирдавс мирзоев, ки насабшиносиро меомӯзад, мегӯяд алоқа дорад бидонад шаҷараи ӯ ба кадом авлод мепайвандад, чунки ҳувияташро мушаххас мекунад.